дар паёми навбатии хеш асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ ки санаи 28 декабри соли 2024 ироа гардид ба Маҷлиси Олӣ ироа гардид оид ба масъалаҳои самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишварамон масъалагузориҳои зиёде ба миён омаданд. Бояд қайд намуд ки масъалаҳои рушди иқтисодӣ рақамӣ ва инноватсия дар меҳвари асосии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дода шудааст ва албатта масъалаи мафҳуми иқтисоди рақамӣ ва инноватсия бо ҳам мафҳумҳои алоқаманде мебошанд ки дар ҳамбастагӣ метавонанд ба натиҷаҳои назаррас ба таъмини рушди иқтисоди миллӣ як заминагузор бошанд. Бояд қайд намуд ки дар илми иқтисодӣ мафҳуми иқтисоди рақамӣ ҳанӯз дар охирҳои асри 20 аз ҷониби олимон иқтисодшиносон ба миён омада буд. Яъне ки ин мафҳум то имрӯз аз ҷониби як таърифи ягонаи худро надошта аз ҷониби олимон ақидаҳои гуногун оид ба рушди иқтисоди рақамӣ пешниҳод гардида истодааст. Ва чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ноил гардидан ба соҳибистиқлолии давлатӣ ҳанӯз аз ибтидои солҳои соҳибистиқлолӣ ба масъалаҳои инноватсия бештар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда то имрӯз ин сиёсати худро пеш бурда истодааст. махсусан бояд қайд намуд ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамаи суханрониҳои худ чӣ дар ҷаласаҳои васеъи сатҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ дар вохӯриҳо бо аҳли зиё ва намояндагон ва фаъолони шаҳру ноҳияҳои гуногун ва махсусан бо соҳибкорону сармоягузорон оид ба масъалаи ривоҷу равнақ додани инноватсия ва иқтисоди рақамиро яке аз масъалаҳои асосӣ шуморида бо дастури ҳидоятҳои худ масъалагузориҳо менамоянд. тавре ки қайд кардем, заминаҳои ташаккулёбии иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон як чанд сол қабл аллакай рӯи кор омада буд. яъне ки мо мушоҳида менамоем, таҳлилҳо нишон медиҳанд, собит менамоянд ки ҳанӯз аз давраи ба даст омадани истиқлолияти давлатӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташаккули рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар меҳвари асосии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дода шудааст. бинобар ин дар паёми имсола чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия пешниҳод гардид, эълон гардид ва албатта эълон гардидани 5 солаи минбаъда ҳамчун соли рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар оянда имкониятҳои зиёдеро ба миён меорад. яъне ки ҳангоми татбиқ гардидани иқтисоди рақамӣ ва инноватсия метавонад ки ба рушди иқтисоди миллӣ, рушди соҳаҳои амалкарандаи иқтисоди миллӣ як заминагузор бошад.